Audio Jungle. салом алайкум тамошобинони муҳтарам. бахши навбатии барномаи хабарро пешкаши шумо мекунем. тренери асосии ливерпул Юрген Клоп ба макони худ мутахассисони серфер Себастьяна Штайденро даъват кард. маҷаллаи The Time оиди ин мегӯяд. Клоп умед дорад ки мутахассис ба футболбозон оиди асабонияшон кӯмак мекунад. тренери асосии дастаи Федератсияи Русия Станислав Черчесов дар пахши мустақими канали Футбол России фаъолияти бозингари ЦСКА Фёдор Чаловро арзиш дод. тренер иброз намуд ки ҷои Чаловро ҳозир Артём Дзюба гирифтааст. ӯ капитан ва пешвои даста мебошад, гуфт тренер. Манчестер Юнайтед дар сомонаи интернетии худ оиди шартномабандӣ бо защитники Лестер Сити ва дастаи Англия Гарри Магуайр эълон намуд. маҷаллаҳо иброз мекунанд ки барои трансферии ин варзишгар Манчестер Юнайтед маблағи калонтаринро дар таърихи фаъолияти ин варзиш пешниҳод кардааст. Диас ҳамлагари дастаи Реал боз метавонад дар Итолиё фаъолияти футболистиашро давом диҳад. маҷаллаи La Gazzetta dello Sport инро исбот кард. дар мавсими гузашта Диас дар дастаи Реал дар 22 бозӣ иштирок карду 4 маротиба гол зад. ин футболбози 26 соларо дастаи Рома мехоҳад харидорӣ кунад. барои розыгришаи мошина кардан мо да 20 спонсор дар кораи ва кадоме ки мехоҳад спонсор шава ба рақамҳои зерин мо да бинависа ва мо мефаҳмонемш ки чӣ хел ӯ метавонад спонсори мо бишава. Mazda 3 а якта подписчик мешава ва спонсор соҳиби як қопча подписчик. тренери асосии Тоттенхэм Маурисио Покеттино оиди натиҷаи баробари 2-2 бозӣ бо Манчестер Сити дар дуюм тури АПЛ чунин гуфт: рақибонамон аз мо дида фаъолтар буданд ва бозии хуб нишон доданд. ин моро водор сохт ки қавитар бозӣ кунем. хулас бозӣ бо Манчестер Сити дарси фаромӯшнашаванда шуд. пешвои Республикаи Чечня Рамзан Кадиров оиди шашум турнири чемпионати Русия байни Ахмат ва Зенит чунин гуфт: бозии байни ин ду даста бо натиҷаи баробар яъне 0-0 анҷом ёфт. дар муддати тамоми вақт баъд аз майдон гирифтани Утсев дастаи Ахмад фаъолияташ паст шуд. ба фикри ман ӯро бояд аз майдон намегирифтанд, зеро дастаи Зенит рақиби сахт аст. тренери асосии Реал Зинедин Зидан баъд аз якум тури чемпионати Испания муқобили Селта Себария гуфт ки ҳамлагар Герет Бейлро дар дастааш мемонад. пеш аз ин овоза буд ки Реал ба трансферии Бейл тайёр аст, вале Зидан бо ин суханҳояш овозаҳоро бартараф кард. имрӯз дар UFC 241 рақобат байни Кормие ва Миочич баргузор гардид. Миочич Кормиеро дар чорум раунд ба нокаут равон кард. боз як рақобати дигар дар UFC байни Диас ва Петис баргузор гардид. бо хулосаи доварон Диас ғолиб баромад. бо ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба итмом расид. ба канали мо обуна шавед, зангулаву лайкро фаромӯш накунед. ба силкаи зерин дар омада моро дастгирӣ кунед. хайр. Audio Jungle.